барои суҳбат аз ҳаракатҳое ки дар тоҷикистон террористӣ шинохта шудаанд, ҳукумат торномаи расона ва шабакаҳои иҷтимоиро мебандад. илҳом атоев, муовини хадамоти алоқа ки дар тоҷикистон интернетро танзим мекунад, рӯзи 15 июл дар душанбе гуфт: дар асоси қарор аз сентябри соли 2015 ва 2016 номи ин гурӯҳҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳои дигар зикр ёбанд, бояд масдуд шаванд. На танҳо дар марзи мо, балки дар тамоми кишварҳои собиқи шӯравӣ. илҳом атоев нагуфт манзури ӯ аз зикри ҳаракатҳои ифротӣ чизҳои иттилоотиянд ё тарғиботӣ. созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ борҳо тоҷикистонро барои маҳдуд кардани шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ танқид карданд. аз мақомдори хадамоти алоқа дар бораи бастани сомонаҳои хабарии Авеста ва Азия Плюс пурсиданд. агар чунин маводҳо нашр шавад, мо ӯҳдадорем чора биандешем. назорат аз болои интернет дар тоҷикистон аз соли 2008 пурзур шуд. дигар он аз тариқи мурии ягона ки зери назари хадамоти алоқаи тоҷикистон аст мегузарад. ин ба ҳукумат имкон медиҳад пеши иттилои барояш номақбулро бигирад.